салом арз мекунам ба кулли тамошобинони барномаи имшаб лайв. ном ва насаби ман Муборис Усмонов. дӯстони азиз, имрӯз мо бениҳоят шод ҳастем ки воқеан ҳунарманди маҳбуб, нафари воқеан барҷаста, на танҳо ин нафарро дар Тоҷикистон, балки дар тамоми дунё мешиносанд. ҳар як нафаре ки моро тамошо дорад ин нафарро медонанд аз хурд то бузург. ва имрӯз ман бисёр шод ҳастам ки устоди гироми қадр барои мо як мусоҳибаи махсус, мусоҳибаи озод, бисёр мусоҳибаи равшан ва ман фикр мекунам ки имрӯз мо як паҳлӯи нави шуморо ҳамроҳи тамошобинон хоҳем фаҳмид ва имрӯза суҳбат барои тамошобинони мо ва махсусан барои мухлисони шумо хубу хотирмон хоҳад гашт. имрӯз меҳмони махсуси барномаи имшаб лайв ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳиби якчанд ҷоизаҳои бонуфузи давлатӣ ва ҳамзамон хориҷӣ байналмилалӣ, нафаре ки зиёда аз 70 филмҳо иштирок карданд, ҳамчун коргардон, ҳамчун продюсер боз якчанд филмҳои дигарро барои махсусан истеҳсол ва интишор гардонидаи ин филмҳо низ ширкат варзиданд ва умуман саҳми худро барои рушди кино дар Тоҷикистон гузоштанд. устоди гироми қадри мо Муҳаммад Алӣ. устод, ман шуморо хушомадед мегӯям. Ташаккур ҷон, саломат бошед. дар кадом ташкилоти қарзӣ бояд ки пулатонро ба амонат гузоред? якум, бояд ки фоизҳо насӯзанд. дуюм, бояд ки амонат фоизи баланд диҳад. ва аз ҳама муҳим, ҳар моҳа фоизи даромади амонатро бигиред. интихоби дуруст, амонати сарчашма аз ҳумо. ҳумо, аз орзу то амал. бисёр шод ҳастам ки имрӯз барои ҳамроҳи мо мусоҳиба кардан розӣ шудед, зеро ки вақте ҳам ман дар интернет кофтам, дар якчанд расонаҳои русӣ шумо интервю додаеду, яъне ки мусоҳиба асту, яъне ки мусоҳибаи зиёдам надоред. ин аз чӣ вобастагӣ дорад ки шумо кам мусоҳиба медиҳед? барои актёр умуман санъаткор сухан рондан, сухан гуфтан чӣ? экран ҳаст. экран нишон медиҳад. шумо медонед як хеле вохӯриё буд, мисол мебиёд ягон студияба пеш аз филм ба навор гирифтан проба мешавад. ҳамон пробаба иштирок мекунед, ҳар як бузургон мебинед, ҳар як актёрон мебинед ки худо тавба кардам, фикр мекунед ки ман куҷо омадам, ман куҷою, ино куҷо ба. а вақте ки проба мегузарад, вақте ки филм чӣ мешавад, экран ҳамашу нишон медиҳад. гап инҷа бубудасту кор инҷа бубудаст. бора ҳамин Мы сразу 4 запускаем. По очереди. Система запуска работает последовательно. Хорошо. Запускайте. Есть. Шанхай сообщает, цель поражена. Отлично. Поздравляю, господа. шумо бисёр вақт дар Москва ҳастед ва то ҷое ки ман медонам қариб 1 сол шуд ки шумо дар Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе ҳастед. умуман бо чӣ кор бор машғул ҳастед ва имсол чӣ гуна гузашт? фақат росташро гуфтан лозим. ман дар Тоҷикистон зиндагонӣ мекунам. ман умр мегузаронам дар Тоҷикистон. ман хона дорам дар Тоҷикистон ва ҳавлии хонаи худама бисёр нағз мебинам. ман кор мекунам дар Россия, дар Москва ман кор мекунам, барое ки якчанд вақт яке аз марказҳои сиёмкаи ман ин Қазоқистон, Алмата, Астана буданд. даври шӯравӣ бам на фақат худи Москва, тамоми студиёи давлатҳои СНГ, ин Давженко, ин Минск, ин Ленинград, Санкт-Петербург, акон ҳозир гӯем, худи Москва, Осетия, давлатҳои хориҷ, мисол Алжир, Миср, Афғонистон, Венгрия ва дигару дигару дигаро. ман медонем аз соли 79 боз системаи договор, ин хеле система гӯем ки ман дар як ҷо шишта кор карда истам, не ин хеле набуд, нест. шартнома мекунед, ба куҷое таклиф мекунанд? ҳамонҷа ба ман ҳозирам рафта истодам. ман 1 сол боз инҷа ба аз хона набиромад. якумаш пандемия, касали як аҷал омад, дунё ба тамоми ҷаҳон ба омад.
ҳозир акун якчандта таклиф буд рости гап даст кашидам нарафтам ҳамун моҳи мартам соли 20 як ният кардам ки Москав барафтан ва гуфтам ки пешонӣ кички бошад агар насиб бошад аз дунё чашм пӯшидану гузаштан ҳамун тобутама аз хонам бардоранд аз дигар ҷо не барам ҳеҷ ҷо нарафтам рости гап хай мисол писари калоним дар амрико зиндагон хона дорад тенҷ зиндагонӣ карда истодааст илоҷ дорам писари хурди қати Москав ва шумо бидонед куҷоба ки наравам ҳамин бӯи ватан мекашад ҳамун ҳавлии худам ҳавлии ҳамун ҳазрати мавлоно ба ҳамунҷо хона дорам ҳамунҷо таваллуд шудагӣ ҳамунҷо ҳам ҳозир он басар бурда истодам акун ҳозир як проба гузарондагӣ будам ҳозир расмӣ ҳамин хел шуда истодааст ки шумо ба сценарий мефиристонанд сценария мехонед он порчае ки режиссёр интихоб мекунад ё ин ки продюсер интихоб мекунад ки ҳамина як проба карда мо бафиристонед мо як мебинем шумо ҳозир як филм Доғистон ба сар кардани оно шабакаи якуми телевизион Россия ҳамуно қати ҳамкорӣ кардани акун намедонам бояд ҳамин як корашон авҷ гирад ин пандемия бисёр проектҳое ки бисёр филмҳое ки мо сар кардагӣ будем вақташ ба манъ карда шуд охири филм норасида каме манъ карда шуд ё ки нисфи филм манъ карда шуд акун ҳозир камакак зинда шуда истодааст авҷ гирифта истодааст кор бисёр ман тарҷумаи ҳоли шуморо кофтам аз интернет то ҷое ёфтам шумо соли 1972 мактаби рассомиро хатам кардам яъне ки рассоми хубам ҳастед якумаш сар накун ягон кора дуюмаш сар ки кардед ҳамун кора то охирша расондан дар кор ҳунари рассомия як фестивали ҷаҳонӣ буд дар Куба фестивали ҷаҳонии студентон ва ҷавонон ва дар ҳамун ман як 6 плакате ки дар фестивал иштирок мекарданд ҳамчун конкурс эълон кардагӣ буд конкурси ҷаҳонӣ аз 6 плакати фиристондагӣ ман 4 тамоми ҷаҳон ба паҳн шудагӣ буд яке аз плакатҳо театри опера балети тоҷикистон ба ҳамун аз замин то ҳамун болои намедонам 30 метр 45 метр ман намедонам чанд тамоми театр ба ҳамин хел плакати ман овезон кардагӣ буд он вақт студент будам университет ба мехондам ҷавон будам як машқу як кайфияти мусиқӣ ба ки гузаштам дигар рассоми оқиб ба гузашт хай баъд касбҳо дигар шуд боз як чиз дигар шавқовар ки соли 1979 шумо донишгоҳи миллии тоҷикистонро ҳам хатм намудед 79 на ин бо кадом ихтисос буд таърихчӣ беҳтарин нигоҳ кунед боз як чиз дигарро аҳамият медиҳем дар ин ҷо соли 1984 бошад шумо курси коргардониро дар Москва ГИК хатм намудед баъдан соли 1974 мактаби мусиқиро ҳам хатм намудед яъне ки шумо боз ҳар як коре ки шумо интихоб мекунед на танҳо ки масалан мисли як хобби аст балки шумо диплом мегиред ҳирфаӣ бо ин кор машғул мешавед вақте дохил шудам соли 74 ба ҳам мактаби мусиқӣ ба ҳам университет ба дохил шудам як қисми дипломам он тараф барафт як қисми дипломам ин тараф инҷа ба ҳам дохил шудам унҷа ба ҳам дохил шудам беҳтарин ине ки ҳаракат кардам мусиқия бедиплом тамом кардам то ҷое ки ман медонам фаъолияти шумо аз мусиқӣ оғоз шудааст агар фаъолияти ҳунармандиятонро гӯем ҳатто шумо ансамбли худро доштед ки Бустон ном дошт номи Бустон буда шумо ҷои зикр мекунед ки аз фаъолияти актёрӣ шӯҳрати зиёд он ҷо доштед чӣ гуна шумо баъд аз мусиқӣ баъд аз гурӯҳи мусиқавӣ доштан ба кино омадед чӣ гуна мегӯям ку мардина ба чилта касб кам аст бале аз шумо як 100 то ҳаст бо ҳамаш диплом дорад бо ҳамаш аз аввал то охир расондагӣ бале бисёр ҳирфаӣ мана ҳозир кино ба хай бисёр шукронаи худо мешиносанд халқ мешиносад эҳтиром мекунанд интервю мегиранд вохириё мегузаронанд вохириё ба таклиф мекунанд чӣ медонед он машҳурияте ки он чизе ки дар вақте ки ансамбли Бустон буду байни ҷавоно ба ман кино ба ин чиза наёфтам ин чиза ҳолиам пур накардам ҳамун табақ ҳоли пур нашудааст онҷо ба мо тақрибан як 6 сол 7 сол ба фикрам Осиё ба яке аз беҳтарин мо будем то ҳатто телевизиони канали Россия мо таклиф кардагӣ будам суруд мехондед ягон асбоби мусиқӣ мерафт ударни инструмент нақоразан будам да барабан яке аз беҳтаринаш будам ман Осиёба яке аз беҳтарин яке аз ман беҳтаринам ҳаст медонед ми Туркманистон ба якта ансамбл ташкил кардагӣ буданд вай медонед ми вай бар ин устод ман надидам ҷаҳон ба надидам вай бар ин ҳамунҷа ба вай медонам ки беҳтар аз ман буд лекин ҳамун вақт ба
баъд ансамбли мо бисёр машҳур буд. Худатон имрӯз ҳам мусиқӣ гӯш мекунед? Вақт меёбед барои мусиқӣ? ин барои ман як зинае ки ман гузаштам. Аллакай шавқовар нест. ба он дараҷа не, ба он қадар не. Ман нағз мебинам мусиқия. Ба фикрам инсоне нест ки мусиқия нағз набинад. Ҳама мусиқия нағз мебинанд. Мисол сароянда, иҷрокунанда на ҳамаи онҳое ки мисол дигарон нағз мебинанд. Мисол аз Россия ҳаст Киркоров. Ман ба Киркоров тамоман маъқул нест. Ҳаст дигарое ки мисоли гап. Мисол Николай Носков. бисёр хуб. Кармухина. як ин аз занҳо мисол. Аз сарояндаҳои тоҷикиро гӯш мекунед масалан? Шумо гӯш мекунам. Дар умум устод. Мисол шояд аз устодон бошад. Афсӯс ки он философие ки дар сурудҳо пеш буд, сурудҳои пешба, он ҳозир ин ҷавоно ба форма лозим, маънош на он қадар. Ин на фақат Тоҷикистон ба ин ҷаҳон ба ин як хислати ҷаҳонӣ шудагӣ. Оиди ҷаҳонӣ шудан гап мезанем. Шумо нафаре ҳастед ки дар студияҳои мухталифи дунё фаъолият кардед? Якчанда. Бале, бале. Бисёр студияҳои бонуфуз фаъолият кардед дар тамоми дунё. Фикри худро гап занед. Ҳаст мисол актёре ки зинаи худаша дорад. Бале. Мисол он ҳунаре ки ман дорам, он чизе ки ман метавонаму карда истодам, мумкин дар Ҳиндустон нархи ин актёр $250,000 бошад. Дар Амрико аз миллион сар мешад. Дар Русия акун агар ман рус мешудаму шаҳрванди Россия мешудам, нархи якрӯза кори ман тақрибан агар доллар бигирем аз $3,000 то $5,000 якрӯза кори ман. Дар инҷо чӣ? Дар инҷо $25. Як рӯзи кори шумо? Як рӯзи кори $25 бо аз он налогаша бо. Дар умум чанд сомон мешавад? Ё хайна ҳисоб кунед, як рӯза кор 300 сомон шавад, аз 300 сомон бо налогаша мемонад як 200 сомон. Тақрибан 200 зиёдтар мемонад. Да. Актёре ки мисол аз соли 2005 то ҳозир ман 3 та филмба бозӣ кардагӣ. дар муддати 16 сол ба чӣ хел зиндагӣ кардан мумкин ҳамин маблағ ба ҳамин қадар сол ба бо 3 филм? Бо 3 филм. Барои ки хаякун на ҳама филмҳо ба розӣ мешӣ ба сабаби он ки мисол сценария маъқул намешад ё ки рол маъқул намешад, интихоб мекунед. Да, он чизе ки шумо ба муқоиса мешавад, шумо ки характери шумо ба туғри мебиёд. Ман ҳаракат мекунам як чизе ки ҳамун тамошобина дилаш барасад. Таъсир кунад. Ҳамун ё ки рол, ё ки сценарий, ё ки чӣ интихоб карда истодам. Почему ты не сумел объяснить им это? Монголы напрочь лишены художественного вкуса. Ты прав. Монголы созданы для войны, а не для праздности. Но ведь есть персы, византийцы, греки. Я слышал, русские не лишены понимания прекрасного. Я услышал тебя, Бахтияр Ага. Агар мо актёрро дастгирӣ накунем, ин касб оста-оста аз байн баромада меравад. Мо дар экран режиссёра намебинем. Мо дар экран оператора намебинем. Мо дар экран актёра мебинем. Мо бояд актёра дастгирӣ кунем. Ватани худамон ба ҳунармандое мо бояд дастгирӣ кунем. Россия ба мисол роли ман якрӯза кор таги $1,000 мешад. Якрӯза кори ваё Саша Абдулов мисол вай $10,000 меистад. Ҳозир филми Кончаловска ба наздики кор кардагӣ будем, Гоша Куценко. Мо где-то $800-900 буд коримон, вай €7,000 буд як рӯзи коришон. Яъне мо ҳамун зинаи худамона дорем ки мана мешиносанд, дар Русия мана мешиносанд, дар дигар давлатҳо ҳам мешиносанд. Анами хеле Муборис, ман намехоҳам дар он давлатҳо рафта кор кардам. Ман мехоҳам ки дар ватани худам кор кунам. Ман мехоҳам ки дар филмҳои худам, дар Душанбеи худам, дар тоҷикфилми худам. Лекин тоҷикфилм мана бояд дастгирӣ кунаду ман ба нон тиҳад, нони мехӯрдагӣ тиҳад ки ман рӯз гузаронда тавонам. Мефаҳмед ми? Як рол агар шумо Аврупо бо я Амрико ба як та филм ба бозӣ кунед, кифоя метавонед як умр дигар ягонҷо ба кор накунед. ҳамун маблағе ки шумо ба метиҳанд кифоя ки як умр шумо зиндагӣ кунед. 70 та филм ҳозир пурсед ки сад ба чанд пул дорӣ? Мумкин як 4 сомон кисам ба ҳозир
داشته باشم. من میدونید همین سال من از چی روز و روزگار گذروندم؟ از چی؟ از روی پنسیا. مادرم زنده بودن، رحمتی خیر کن، گذشتن 90 چند ساله با وقتی که کتابچه‌ش میدادن که پسرم رفت از همون جماعت همون پوچتا همون مبلغ پنسیای ما گرفته بیار. من میخندیدم گفتم مادر تو میدونی اونجا با نوبت برفتن ایستادن من شرم میدارم. بیایم پنسیای تو من میتیام من پنسیای تو زندگی با تو وقتی که من هستم من پنسیای تو گفتم روزش میشه تو میفهمی. انا همون روزش اومد من پنسیا قطعی سال گذروندم. همین سال شکرانه خدا به سبب آنکه کار نبود. اون مبلغی که من بیرون از وطن کار میکردم یاردم کردم پسری کلونی با خانه خریدن. با پول نرسید با ایپوتک هم گرفتم. برای همین باز هم گفته ایستادم من بسیار میخواستم که من در وطن خودم لازم باشم و وطن خودم من نگاه دارد. یعنی شما بخواید که شما رو موافقی ریتینگ موافقی اون استعدادی که نه فقط من عموما همین هم رژیسور هم پرودوسری که در کینوستودیا در فیلم کار کرده ایستادن استحصال کینو یکسی دشوار است قیمت است. اصلا این گپ در سری گنرار میرود. یعنی که باید که تمام ساحه کینو با فرقش نیست. پرودوسر می، رژیسور می، اکتور می، گریمیور می، کاسکادیور می، کدوم کسبی که نباشد این کینو از یک چند کسب و در بار میگیره. برای همین عموما همین یک فکر کردن در کار. شما میدونید ما فابریکا ساختیم. فابریکای تاجیک فیلم هست. مثال یک завод یک فابریکا میسازند لیکن همون محصولاتی که وای میبرد باید بازار را نگاه کند. فابریکا ساختیم اکنون بازار ساختن در کار. مثال کینотеатрهای زمانوی بغیر از اون چیزی که حاضر اینترنت بسیار پهم شده است در تمام جهان بغیر از وای هر یک ناحیه با اقلا یک کینотеатری همین زمانوی سازند. در مصاحبه شما ذکر میکنید که هنرمندانی هستند که از شما خوب نقش بازی میکنند اما نسبت به دیگران ما شما شهرت جهانی دارید امروز نسبت به دیگر هنرمندان سوی کینو. این شهرت شما این محبوبیت بسیارتر از استعداد وابستگی دارد یا اینکه از مهنت شما؟ این از یک چند چیز عبارت میشد. یکمش این که من از همون سالهای 79 که هم کینوستودیا اومدم از همون سالها باز من اگنت دارم. اگنت و مبلغ خودش فایزی خودش میگیرد و کاری من پیش میبرد. اکتور هیچ وقت سودا نمیکند من به اینقدر پول گذروندم من هیچ وقت این کارو نمیکنم. بیرون از وطن من این کار عموما نمیکنم. اصلا من وای کرده ایستادن و یا من پیشنهاد میکنن استودیوی اروپا استودیوی روسیه به خودشون با همون کنکورس‌ها با اشتراک میکنن. چیزی که لازم باشد از من طلب میکنن که همین چیزا در کل ما با فرستون میدم. فرقش نیست و عکس من صورتی من اینترویوی من یا اینکه پروبای من پروبا یا که هر یک فیلم و یا سناریو گفتم که شما میفرستون پروبا کرده میفرستون و یا کاری من و یا پیش میبرن. هر یک اکتور باید همین خیلی یک چی داشته باشد. بعد نمیدونم چه خیلی شد از کجا من و یا کافتن یافتن یک چند تا تکلیف شد اکنون سبب پاندمی شد من نرفتم لیکن از میونخن یک مرکزی اکتوری بزرگی اروپا همونو من در کارتاتک خودشون هم ویدیو هم اینترویو هم صورتوی من طلب کرده کاستینگ همونو با همونو وارد من کردگی من همونجا با هستم. یک دو تکلیف بود برای همکاری کردن. آخه طیاره نیست نمیپرد راه برآمدن بسیار دشوار. برای می از یک دو تا پروژه من دست کشیدم نرفتم. گفتم که حاضر خیر که من واکسن پیدا شدگی و داروش پیدا شدگی و فکرم کمک کار آسان‌تر میشه کار اوج میگیرد. شما جای ذکر میکنید که خیانت رو بسیار دیدید. کدام خیانتی بود که شما رو پرقوت کرد یا اینکه برعکس رو افتاده نمود؟ خیلی زندگی میدونید گوشت به استخوان نمیشد. زندگی هم به کجی و کلیتی نمیشد. من در زندگی میدونید چه برای من از همه وقتی که دوستت توی میفروشد دوستی که تو باوری داری که مثل خودت با یا اینکه آدمی نزدیک یا که اگه اون خیشد میدونید آدمی بیگانه اگر کاردم زند خفه نمیشید برای که بیگانه است. از همه دشوارترین از همه زخمی زهرترین آدمی نزدیک است. من در زندگیم گفتی شما بسیار چیزا دیدگی یکی از سبب‌هایی که من وقتش با استودیوی تاجیک فیلم بیرون برآمدم همین کار شدگی بود. من عموما حرکت کرده ایستادم با شناس‌ها با دوستای نزدیک همکاری کنم.
дар мусиқӣ, дар рассомӣ, дар касби актёриям ҳаракат мекунам ки одамои шинос қатъи одамое ки шинохтаи ман қатъи ҳамоно қатъи ҳамкорӣ кунам. Мардинаро якчанд чиз сирраша фош мекунад. Ин зан, ин маблағ, ин мансаб, як чизое ҳаст ки мардина мекушон ки ту кӣ ҳастӣ. ин як имтиҳон аст барои мардина. бисёри одамо шикаст мехӯранд. ман ҳаракат мекунам дар зиндагим дурӯғ нагӯм. аз ҳама роҳи душвор ин роҳи рост аст ва аз ҳама роҳи осон ин роҳи рост аст. барое ки як бор ки дурӯғ гуфтед, ҳамун дурӯға дуюмбора такрор кардан фаромӯш мекунед, сирратон фош мекушад. барои ҳамун ҳаракат мекунам ки гапа росташа гӯяму корама ба ҳамин роҳи рост карда иҷро кунам. бисёр хуб. барои ҳамин ҷураам кам дорам. ҷураам кам доред? Кам, афсӯс. шумо фаъолияти омӯзгорӣ низ доштед. чун гуна фаъолиятам буд, баъси муаллимам кор карда будед. акун инам буду, рассомӣ ба баъси муаллим кор карда будед як замон? як чанд сол. бисёр хуб. яке аз лоиҳаи воқеанам хотирмон, лоиҳаи бисёр шӯҳратёр, ин лоиҳаи филми «Бригада» буд ки шумо дар он ҷо нақш офарида будед. ва фикр мекунам ки нест ягон нафаре ки ин филмро надида бошад ва нест нафаре ки махсусан ҳамон саҳнае ки шумо дар он ҷо шери Мирзо Турсунзодаро қироат мекунед надида бошад, нашунда бошад. Один великий мыслитель сказал следующие слова. То тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст. мушкил осон кун касонро гум макун. бисёр барои мо шавқовар аст ки нақш офаридани шумо дар филми маъруфи «Бригада» чӣ гуна сурат гирифтааст? шумо гуфтед ки нест шахсе ки филма дидагӣ набошад. ҳамун шахс ман ҳастам. ҳамун филма ман надидам. аз аввал то охир ман филма надидам. умуман бисёри филмҳои худама надидам. медонед ман худама дар экран диданам бисёр душвор манба. агар бо филм нав гирифтагӣ бошад, ман худама диданам дилам намешад. барои ҳамун ман филмҳои худама баъд аз чандин солҳо пас ёки телевизион ба ёки ягон ҷо баъди қачта тамошо мекунам, мегӯям ки не бад набудааст. ин як. дуюмаш дар бораи «Бригада» шумо гап задед. медонед як чиза фаҳмида гиред ки иношам бандито ва ёшам бандито. Саша Беляам бандит бригадаи худаш қатъи мо қатъи ва ёшам акун чӣ. лекин инҷа ба як кор биромад ҳамин хел ки тоҷикоя пас назадан ҳамин филмба. яъне як зина ҳамун сашаву дигар бригадаи ва ё қатъи тоҷикоам як зина ба буданд. ман баъд як савол додам Алексей Сидорова. ман гуфтам ки шумо медонед вақте ки аз Осиё таклиф мекарданд актёроя ёки узбекоя ёки қазоқоя, аз дигар миллатҳо таклиф намекарданд. хайкун чӣ хел шуд ки ман ба ин ба ғалтидам гузаштам унҷа ба ё мана шинохта карданд. ман гуфтам чӣ сабаб шуд ки ту тоҷикоя ба навор гирифтӣ, таклиф кардӣ дар сценарии худат. баъд вай як нақли нақс кард ки гуфт дар армия, дар аскарӣ ман як гурӯҳи тоҷико қатъи хизмат мекардам. вақте ки мо хатм кардем даври СССР буд. баъд гуфт ки мана таклиф кардан тоҷикистон ба яке аз нафарҳо гуфт тӯй кардан, зан гирифтан, мана ҳамун водии Қурғонтепа ба таклиф кардан тӯйба. гуфт вақте ки ман омадам тӯйба, тарзи зиндагии халқи тоҷика дидам, халқи оддӣ, халқи меҳнатдӯст, халқи меҳмоннавоз ва он дили кушоде ки гуфт ки худаш бечора намехӯрад назди меҳмон ба назди дастархон ба баромада метавонад. гуфт ман ба бисёр сахт таҳсил кард. ҳамина дида баъд гуфт ки ман сценарий ба мехостам ки ҳамин тоҷикоя як кор карда ҳамин ба як зина бо худамон бардорам. агар дидагӣ бошед, то ҳатто ҳамон марди ҷасуре вақте ки Фарҳода мекушану омада дар Тоҷикистон дар назди падари Фарҳод гирья мекунад вай инсон. ҳамун шахси бузург Саша Белли ки ҳамаи пахш карда, ҳама чӣ карда, дар ин ҷо омада аз чашмаш оби дида мебурад ки бубахш ки ман фарзанди туя натонистам идора кардаю ҳамин хел бародарам аз даст додам, чӣ кардам. медонед вай ба қатл омад. қарзи вай бояд мегирифтанд, лекин падар гуфт ки ҷавоб дидӣ на.
нав занаш писар таваллуд кардагӣ буд назди фарзандаш назди писараш равад ина ҷавоб диҳад ин равад боз як дили кушоди тоҷикон нишон додагӣ ин филм ба Я прилетел, потому что Фарик был мне как брат. Я любил его как брата. Фархад говорил, что у тебя родился сын. Да, Как ты его назвал? Иваном. Отпустите его к сыну. якчанда таклифон гузашт ин шеърам таклифи ман будам саҳнаам таклифи ман худам буду баъд як чӣ медонед аз заводи алюминий як маводи намешудагия россия ба мефирсондану вай ҳамун бояд россия ба паҳн мешуд ҳамин чиз таклиф кардам ки медонед алексей биёд як кор кунем ҳамин чиза аз хай ман фаҳмидам аз афғонистон транзит тоҷикистон ҳамуна алюминий ба зада бори алюминий гирифта россия ба оварда истодам ман гуфтам биё ҳамина россия накунем а гуфт чӣ хел накунем россия чӣ хел мешавад баъд ман гуфтем ки биё ҳамин як кор кунем ки ҳамин аз россия ҳамин бор транзит равад ягон давлати дигар ба баъд гуфт ки медонӣ ман як сценарист қати як маслиҳат кунам агар розӣ шаванд ба ё як кор мекунем гапам гузашт розӣ шуданд он чизе ки аз дигар давлат транзит тоҷикистон аз тоҷикистон транзит россия аз россия транзит дигар давлат ба хай аврупо куҷо рафт вай номаълум чӣ ман намедонам чӣ хел мана ёфтанд аз куҷо чӣ хел таклиф шуд як рӯз занг шуд ман москава будам таклиф шуд ки мосфилм ба фалон утоқ ба фалон хона ба биёед як шумоя диданӣ барои проба омадам он вақт филмам кам буд солҳои охири 90 буд филмам кам буд ҳамн утоқа ёфтам хонае ёфтам дара кушодам хел аз дар нигоҳ кардам ки як кас болӣ истод ба сараша мондагӣ мисли ки хоб карда истодааст гуфтам дара мепӯшам ки дар ҷиғаз кард ки вай сараша бардошт ман аз дар ҳамин хел нигоҳ дорам вай ба ман ба нигоҳ дорад ҳамин хел гуфт муҳаммад али ман гуфтам ҳа гуфт заходите дар омадам ки ҳамин хел як мана нигоҳ карду гуфт всё вы утверждены ки ба утвержден чӣ буд на сценария хондагӣ на ҳичи як бора боварӣ карду мана тасдиқ кард баъд бисёр чизои хаякун аз дастам меомадагӣ ва ба ёрдам кардагӣ будам ҳамун шуносимон ҳамун ҷойрагимон ҳамин кормон соли 19 ба як филм худаш саркардагӣ буд як филм оператсия муҳаббат дар бораи афғонистон боз кофта баъди ҳамун чӣ мана таклиф кард филмаш ба лекин ман афсӯс мехӯрам ки филма то охир намондан вай тамом кардан барое ки контракташ Т-34 буд оне ки ҳозир дар тамоми ҷаҳон паҳншудаги филми дар бораи танки Т-34 он танки дар ҷанги бузурги ватанӣ иштирок кардагӣ ҳамун филма ба навор гирифтагӣ ман ҳамин Алексей Сидоров аммо барои чи афсӯс хӯрда истодам агар вай филми оператсия муҳаббат вай мегирифт вай философияи филм тамоман дигар мешуд акун гирифтанда дигар кас Фокин гирифт як режиссёри дигар мазмуни филм дигар шуд тамоман таърихи филм дигар шуд таърихи образои мо дигар шуд Рассказывай. Барашек забредал к Юсуфу. Его прикормил. Сегодня вечером придет Лакшар. Хорошо. Ты организуй там все и понаблюдай за Лакшаром в течение дня. А вечером Бавра пришлю. Там патруль. Надо уходить. Идем. як чизи бисёрам шавқовар ҷонибҳои хубиву ҷиҳатҳои заъфи шумо дар фаъолияти ҳунармандӣ чӣ аст яки ҳам тарафи мусбӣ ҳам тарафи манфӣ ба фикри шумо дар фаъолияти ҳунармандӣ ба фикри ман ин на фақат касби актёрӣ дигар касбҳо аст якумш медонед розӣ нашав сар накун кора лекин агар кора ки сар ки кардӣ фарқаш нест ки режиссёр ҷавон мивай ё ки умршон рафтагӣ машҳур ё ки чӣ бояд кората ҳалол кунӣ
ҳамин аз сидқи дил ҳамун роля бояд ту иҷро кунӣ аз сидқи дил мисол ман ба наздики якта мисол мебарам зафар гуфтаги як бачи ҷавон аз хатлон синамо таклиф кард ба як таънаи вай ман рафтам филми вай сценарийш ман ба маъқул нашуд гуфт ки устод шумо дигар студио дигар давлатҳо ба рафта кор мекунед ту ватани худатон ба мо шумо таклиф кардем шумо намебиед кор намекунед ман гуфтам ана барои ҳамин суханат ман мебиём филми тухатӣ кор мекунам бисёр саҳнаҳое тағйир додем ролиҳое тағйир додем бояд як чизи нағз бояд шавад як чизи фестивалӣ мумкин бояд шавад ва як бачи ҷавон лекин боз ҳам гуфта истодам аз сидқи дил кор кардан дар кор шумо медонед ҳамин тоҷик филмам вақте ки ман омадам бисёри одамо кор ба фестивал ба омадан онҳое ки кор ба фестивал ба омадан ва ё ҳамагӣ якта филм ба дута филм ба коркардагӣ тамом меҳмон шуда омадан кани як моя нишон тия як мо саҳна бибарем не барои саҳна бибаромадан оби хунук ба яхоб ба даромадан дар кор ки ҳамон ролия иҷро кунӣ сангборон шуда истодааст ту бояд сангборон гузарӣ маҷбур кард марад бома тешик карда ту бояд аз болои бом замин ба бояд ғалтӣ қариб пома мешукастад ту медонӣ меҳнат кардан дар кор меҳнати аз сидқи дил тамошобин ҳамин чиза мефаҳмад ина мебинад як калимаи бузурги режиссёри драматурги россия аст ё бовар мекунам ё ин ки бовар намекунам ҳамин актёра дида бовар мекунам ё ки намекунам барои ҳамин тамошобин вай инсони зирак аст вай фиреб кардан бисёр душвор вай хатогӣ кардӣ вай мебинад хатогӣ туя ё мебахшад ё намебахшад ё бовар мекунад ё бовар намекунад яке аз ҷоизаҳои воқеан ҳам бонуфус ки шумо соҳиб шудед ва шумо дуюмин нафаре будед ки дар иттиҳоди давлатҳои мустақил соҳиби ин ҷоиза шудед ин ҷоизаи ситораи иттиҳод звёзды содружества мебошад Межгосударственная премия «Звезды Содружества» в области культуры и искусства присуждена Мухаммаду Али Махмадову, актеру и режиссеру, народному артисту Республики Таджикистан. Мухаммад Али Махмадов – один из наиболее ярких актеров и режиссеров своей страны, которому в 2011 году присвоено звание народного артиста Республики Таджикистан. Снялся более чем в 50 кинофильмах, часто снимался на ведущих киностудиях стран Содружества. Фильмы с участием господина Махмадова награждались дипломами и призами на различных кинофестивалях, в том числе международных. За выдающийся вклад в развитие кинематографического искусства Содружества независимых государств премия вручается Мухаммаду Али Махмадову. дар бораи ҳамин ҷоиза ба мо нақл мекардед вақте ки ҳамон унвони артисти халқия ман ба додагӣ будам баъди тақрибан як ду ҳафтами дар байн гузашт 6 саҳар буд як телефон шуд ман хона ба ҳавлия об мезадам телефонро бардоштам гуфтам ки аз дастгоҳ занг зада истодан ман бинам соат 6 саҳар баъд савол додам ки байни ҳамин ним соат як соат ба метавонед ми дастгоҳ ба шӯъбаи СНГ ба омадан ман гуфтам ҳаракат мекунам гуфтам ҳавлия об зада истам вале ришама гирифтагӣ не омадам баъд ман ба гуфтам ки ҳамин мобайни як рӯз ба ҳозир шумо ҳамин анкетаи пур карда шумо пешниҳод карда истодем шумо ҳамин ҷоиза ба ман баъд савол додам ман гуфтам ки мебахшед ин хеле кора ним сол пеш сар мекунанд шумо як сутка як рӯз ман ба вақт дода истодед ки ман ҳамин кора пур кунам шумо пешниҳод кунам чӣ баъд гуфтам ки хай кун дар бораи шумо як супориш шудагӣ буд ки ҳамин мо шумо пешниҳод кунем гумон мекунам ки ҳамун шахсе ки мана пешниҳод кардагию чӣ кардагӣ як шахси бузурги ҳамин тоҷикистон ин кора кардагӣ вақте ки мана пешниҳод кардан медонед 5 варақ ному насаб буд ҳамун чӣ бакун ҳисоб кунед ки чӣ қадар нафар унҷо ба одам буду ин байн ба баъд пешниҳод ба вақте ки ман фаҳмидам аз замин як гурӯҳе ки Москав ба фистондагӣ буданд баъд санадҳои моя қоғазҳои моя ин институти славянский буд ин театри Маяковский буд
Михайлов гуфтаги якта олим член корреспонденти академия унказ будану и чорумаш ман будам хел шуд ман намедонам хона ба омадам модар хона ба чой нӯшида ман гуфтам модарҷон шумо медонед ҳамин хел як пешниҳод шуд ман ҳозир аз дастгоҳ омадам ҳамин хел чӣ мана пешниҳод кардам ки Москва ба ҳамин хели унвон ба модарам 90 сола кампир чой нӯшида истодасту баъд хандиду гуфт ки оли мебинӣ ту мегузарӣ ҳамин гапа гуфт ман гуфтам ту медонӣ ман ба ин зарур нест ман ба зарур он ҳаст ки ҳамин раҳбарияти давлати худам ватани худам мана пешниҳод кард яъне мана шинохта эҳтиром карда номи мана пешниҳод кардан ман гуфтам ман ба ҳаминаш кифоя ин барои ман як расм шуд ки ҳамин мебинӣ оли ту мегузарӣ чӣ хел шуд ки номи Муҳаммад Али Михайлов гузошт шуду Славянский гузошт шуду баъд ман банкет ба мушовир ёрдамчи президенти Русия Ефим Михайлович ва ё будам баъд ман банкет ба баромад кардам ман гуфтам ки шумо як хатои бузург кардед агар гуфтам Славянский медодед ҳамин унвона гуфтам аз ҳамун дарвозабон то ҳамун ректора чанд ҳазор одам лауреати премияи давлатӣ мешуданд ё ки театри Маяковский ман гуфтам шумо як таман ба додед ман гуфтам шумо хато кардед баъд хандидам гуфтам не ин хато набуд вы заслужили это хай гуфтам ташаккур раҳмат шумо ҳар як кор аввалу охир дорад аввалаш ба фикрам ҳамин якеш як шахси бузурги ҳамин давлати худам ҳамин мана пешниҳод карду ҳамин кор шуд шукронаи худо буд дар соҳае ки масалан шумо кор мекунед бо касбатон пайвастагӣ дорад ягон нақшро мехостед ки офаред ки то инҷониб ба шумо надоданду масалан буд мисоли гап ман аксари режиссёрои киностудияи тоҷикфилм қатъи ман кор кардагӣ будам ҳамун соле ки ман омадам аз даргоҳ даромада як марди фарби як марди бузург қатъи сар ба сар шудем баъд вай ман ба савол дод шумо кӣ шумо чӣ хел инҷа ғалтидед киностудия вақте ки вай аз утоқаш баромад ҳама паҳм шуданд ҳама ба дигар утоқҳо баҷо шуданд ман намешносам вай каса мисол сар ба сар шудем гуфт шумо кӣ шумо назди кӣ инҷа омадед ман гуфтам ман студенти фалон факултет университет мехонам мана таклиф кардан омадам ки шинос шавам гуфт кӣ он шахс ман гуфтам ки Марат Орипов Марат ин шахс медонед ки буд кимягаров ман намешнохтам вай кимягарова лекин накун Марат дар филмҳош ҳам Абуали Синоя бозӣ кардагӣ ҳам Рудакия бозӣ кардагӣ филмҳои уноба ва гуфт ман фаҳмидам баъд гуфт ки ҳамчун ки шуморо таклиф кардӣ ман гуфтам ба фикрам ҳамчун актёрӣ мехостанд ҳаминҷоба вай анча пурсид дар бораи ман нав як филм сар мекард ки афсӯс аз ҷаҳон чашм пӯшидан гузаштан он кас саршавии ҳамон филм ба мо Марат қатъи филма сар кардем оно гузаштанд афсӯс ки ҳамон кас қатъи кор накардам медонед ҳар як режиссёр ин мактаби худаша дорад ҳар як филм мактаби худаша дорад бо ҳар як режиссёр мактаби худаша дорад Давлат Худоназаров оператор буд касбаш операторӣ буд кимягаров қатъи якчанда филм гирифтагӣ буданд Рустаму Соробам ҳамон кас ҳамчун оператор гирифтагӣ буданд баъд як филм дар бораи як шахси кӯҳистонӣ бояд мегирифтанд ба навор мегирифтанд ман дар хонаи кинематографистҳо вай қатъи сар ба сар шудем баъд гуфтам ки аки Давлат ҳамин ман фаҳмидам ки шумо филм гирифтанӣ намешад ки ҳамкорӣ кунем резк ҳамин хел гарду гуфт ки не ман ту қатъи кор намекунам ман таъҷиб мондам ки чӯ ман то ҳозир намедонам чӯ ба ин хел ҷавоб дод лекин ин аз як тараф аз дигар тараф ба фикрам инам насибу тақдир хуб шуд ки мо ҳамонро кор накардем лекин вақте ки овостӣ сар шуд овостии филм ҳамон лаҳҷае ки кӯҳистонӣ барои вай дар кор буд охир ба мана таклиф карду ҳамон қаҳрамонаша ба лаҳҷаи ҳамон кӯҳистонӣ ман овоз додагӣ будам ҳам филм ба чӣ гуна сармояи худро зиёд намоем пасандози худро танҳо дарҳо гузоред ин хеле осон аст 15% солона фоизҳо намесӯзанд корти ройгон во ин ҳамаи афзалиятҳои амонати сарчашма аз ҳумо ба итмом намерасад интихоби ман ҳумо аз орзу то амал мо блиц дорем пурсиши кӯтоҳ
ман кӯтоҳ барои шумо суол метиҳам, шумо кӯтоҳ ҷавоб медиҳед. Ду ҳунарманди тоҷикӣ барои шумо писанд аст. Якумаш муаллими худам, ман ona ҳамчун муаллим мегӯям, ин Атон Муҳаммадҷонов ҳамчун актёр ва режиссёри нахустини ман, муаллими ман ин Марат Орипов. Ду коргардони тоҷикӣ барои шумо писанд аст. Марат Орипов боз ҳам, Тоир Собиров, боз Бақо Содиқов. Бисёр хуб. Ду филми хориҷӣ ки барои шумо писанд аст, ё филми дӯстдоштаи шумо. Титаник мисол, аз Кунош гирем мисол Ватерлоу. Ду филми ватанӣ тоҷикӣ. Филми медонед ин вақте ки филм якум бор ин филма дидам, филми Тоир Собирови Марги Судхӯра, медонед барои ман як такон буд. ин медонед як шедевр сохт вай. ин яке аз филмҳои эҷодии вай буд. Ман боз бисёр сахт таъсир кардагӣ буд ҳамин филм. И филми Нисои Марат Орипов. Якта филми як серия гирифтагӣ буданд он кас. Давлат як чандта серия гирифтагӣ буданд. Марат як серия. Вай бисёр чӣ хел он ҷамъ кардагӣ ҳам як мағзаша гирифтагӣ нишон додагӣ. Ман вай филма дигар надидам. Ду машғулияти дӯстдошта дар вақтҳои холигӣ. Ман бисёр нағз мебинам филм тамошо кунам. Ман аз филмҳо касб меомӯзам. Ман мактабаша чӣ хел гуфтам, мактаби актёрие ки пурра тамом кардан, ман тамом кардагӣ нестам. Барои ҳамин он чизе ки ман дораму омӯхтаму метавонам як чиз нишон додан, ин ман чиза аз ҳамун филмҳо, аз актёрҳои бузурги ҷаҳоние ки ҳастанд, ҳам аз худамон, ҳам аз Русия, аз дигар давлатҳо, аз ҳамунҳо чинда барои худам як чиз пайдо карда истодам. Барои ҳамин ман филм тамошо кардама нағз мебинам. Ин як. Баъд ҷурабоз ҳастам. ҷураҳома нағз мебинам. Ду нақши дӯстдоштаи шумо ки худатон офаридаед ин нақш? Ба фикрам дуюм филми ман буд ин филми Саидо Қурбонов «Золотая стрела». Я же сказала, все кончено. Мондагиш ҳамаш ман ба маъқул. Хай филми нахустин гӯем дар филми Марат Орипов «Стрельба дуплетам» Сангинова ман бозӣ кардагӣ. Саттор? Саттор! Это же Саттор! У него такая же судьба, как у меня. Он тоже стремился сюда. Домой. Можно я с ними поговорю? Я постараюсь их образумить. Кроме этого, с ним говорить бесполезно. Видимо, из-за него и хотели избавиться от вас, Махмуд. Надо увезти их подальше в горы. Подальше от жилья. У них взрывчатка. Меры приняты. ин хел гӯед мана оинаи беҷилоам ҷон додагӣ будам ин филмба. Ин қадар гирияе ки ман вай филмба кардагӣ будам, ман умрам аз куҷои қадар сатҳил об аз даруни ман биромад, ман намедонам. ва филми ширин кардагӣ дар даруни пои 13 солу сему халқ бисёр нақс қабул карда. Манам тамошо кардам ин филмро, бисёр филми хуб. ин филми Маҳмадрабӣ, Исмоилов Маҳмадрабӣ. Як рӯз меҳмонӣ биё, бо духтарам шинос шав. албатта меоям. Шояд ки хостгорӣ ояму бо ҳам қудо шавем. ана ин роҳ аз номи ман ба азизаҷон диҳед. ҳисоб кун ки бо ин дастпона ҷиҳози духтарамро аз ту гирифт. ана акнун ба роҳ мебароем. то боздид. худо нигаҳ дорад.
ҳозирам исмоил фиқати якта филм гирифтем охирин саиди саёд як роли афғоно бозӣ кардагӣ будам падари духтарам ман бозӣ кардам духтаре ки худаша ғарқ мекунаду чи шукронаи худо зинда мемонад баъд тӯй мешаду чи барои тамошобин гуфта истодам ки ин филма як тамошо карда бибинед ин филмое ки манба мақбул аст бисёр хуб ташаккур мегӯям блици мо ба итмом мерасад як саволи дигар дорам театр ё кино ҷаҳонӣ агар гӯям ҷаҳонӣ беҳтарин актёрҳои кино ин актёрҳои театр ҳастанд он актёрҳое ки дар театр кор мекунанд ва бе ҳастанд оно дар киноам бе ҳастанд аз ҳама беҳтарин ин таърих ин аксиома барои ман на он қадар атмосфераи театр маъқул аст ман медонед ман як ҷоба ҳамин рӯз карда истода ман наметонам як инсони даштӣ ҳастам кӯҳ бошаду дара бошаду замину замон бошаду як мушкилиҳо бошаду як чӣ ки ман баромада ҳамин худама сарф кунаму ҷонама тиям барои ҳамин чиз барои ҳамин мумкин кино манба наздиктар ҳамчун санъати кино ҳамчун санъаткор ҳамчун актёр манба ин наздиктар мумкин ҳамин хел ман фикр мекунам шумо савол додед ё театр ё кино лекин боз ҳам гуфта истам беҳтарин актёрҳои кинои ҷаҳонӣ ин актёрҳои театр ҳастанд бисёр шумо ба наздикӣ саҳифаи иҷтимоӣ кушодед махсусан дар шабакаи иҷтимоии инстаграм саҳифаи расмии худро кушодед ки муҳаммадалӣ нуқта актёр мебошад мо дар поёни наворам мегузорем ҳатман обуна шавед тамошобинони мо ба ин саҳифа ва ман чӣ хеле ки фаҳмидам мақсади асосии кушодани ин саҳифаам дар он буд ки мехостед ки як иқдоми хайриявӣ махсус гузаронед барои кӯмаки ятимон ки ба кӯмак ниёз доранд ман хондам дидам ҳатто баъзе наворҳоям тамошо кардам ки шумо бисёри вақт кӯшиш мекунед ки ҳатто ба ғайр аз оне гуфтед ки гонорарам кам аст ё дигар ҳолатам аст кӯшиш мекунед ки барои ниёзмандон кӯмаки худро расонед ба хонаи пиронсолонам чанд маротиба рафтаед хонаи ятимонам рафтаед интернет мактабҳо бисёр аст вале имрӯз шумо як иқдоми махсуси хайриявиро мехоҳед ки гузаронед ташаббус кардед чунин ин иқдом барои харидорӣ кардани хона барои се ятиме ки шумо дар оно 5 нафар ҳастанд 2 нафараш калон шудагӣ ман вақта бой додам медони ман ин корро бояд барвақт мекардам ниятам буд ва карда истодагӣ будам муроҷиатам кардагӣ будам лекин афсӯс аз дастам наомад вохириёмон нагузашту ҳамин дардама бурда расонда натонистам лекин барои ман медонед як шахс ибрат шуд якумаш ин насиҳат ва супориши модарам буд замонае буд ки ман дар Москав зиндагонӣ мекардам баъд як рӯз биём модарам камакак ҳамин хел оби дидаш рехта истода ман гуфтам чӣ кор кардӣ баъд гуфт ки медонӣ агар чӣ ки шавад нашавад як кор кун ки ман ҳамин хонаи пиронсолон ба нағалтам ман гуфтам чаро чӣ ту ин фикр карда истодӣ ин гапа гуфта истодӣ гуфт ман рафтам дидам тарзи зиндагионе ман намехостам ки унҷа ман гуфтам ту ягон кас унҷо бурдаед ман ҳастам ман зиндаам ту чӣ гуфта истодӣ ҳамин хел чӣ баъд гуфт ки кадом вақте ки аз дастат омад рафта ёрдам кун аз дастат меомадагӣ ҳамоная дастгирӣ кун ёрдам кун ин насиҳати модарам буд агар аҳамият додагӣ бошед ҷаноби оли сарвари давлат ҳамеша ҳамин кора карда истодааст медонед инам барои ман як ибрат як киса фаҳмида гиред хайр аз киса намебирод хайр аз дил мебирод хайр аз майна мебирод ин фарқаш нест хайр чӣ қадар аст оне ки мо ҳозир ҳамин як протсесса бурда истодем ман аҳамият додам медонед ки хайр мекунад одами бечиз яъне студентҳо ин кора карда истоданд ки 1 сомон ки 5 сомон ки 15 сомон як нафар 150 сомон хайр кардагӣ як пули ночиз мо ҳозир ҷамъ кардагӣ лекин ҳамая дастгирӣ кардан бисёр душвор намешавад ҳамая дастгирӣ кардан ақаллан ҳар як кас дар зиндагӣ як каса дастгирӣ кунад дар зиндагииш як каса بدونید من دو تا فرزندی کلان وکن تربیت کردم، یکیش در خیتوی خان، دیگرش در اسپانیا، بعد هر دوش در امریکا تمام کردم یونیورسیت و چی. میدونید من از خودم کنده، از پدر و مادرم کنده و یا با دادم که و یا خانمو در بین عامه میشناختگی شوند.
بدون من امروز افسوس خورده ایستادم. برای چی؟ میدونی برای چی؟ برای که همون چیزی که من زیادتر اونا با دادم من باید پدر و مادرم با میکردم. انا همین با من افسوس خورده ایستادم. من خودم با نه. من با در زندگیم لباسی بسیار در کار نیست، چیزی بسیار در کار نیست. یک مثال میبیارم. وقتی که اومدم خانه یتیمان با کودکان میدک از سینی اگر من خطا نکنم 3-4 ساله تا سینی همون 7 ساله تا هم سینی چه وقتی که اومدم یکم بار اومدم نزد اونا با چند نفری گرفتن از من با آوردن. من میدونم که پدر و مادر ندارم. بعد گفتم که یگان تا درباره مادر شعر میدونید می؟ بعد هم یک تاش کلانتر بود گفت من میدونم من خونم میلش همشون شعر خوندن. یک تا از همه خوردیش بود. از همه خوردیش موندگی بود. بعد زبانش کمکک میپیچید. بعد همون خوردیش گفت که من هم شعر میدونم من خونم می. من گفتم کنی تو خون چی؟ یک شعر خوند همه شعری دراز شعری همون کودکی از همه خورد بود. یک شعر خوند باور کنید همین آبی دیدم برآمد گریم برآمد منه. بعد وقتی که تمام کردم خیر و خوش کردم با همون نظارت میکردگی گفت که میدونی این کی بود؟ گفت کودک داشتگی بود یک زن زهر دادگی همش کشتگی همین زنده موندگی همینه که مادر زهر داد کشت این درباره مادر شعر خونده ایستاده است. توبه کردم قریب دیلم میکفید. چخیل خیر نمیکنید یا اینکه مثال مکتب مخصوصی که فرزندایی به ترتیبی کردگی بسیار دشوار و یا تربیت کردن بسیار چی وقتی که میروید و یا قطعی واخری میکنید تماما دیگر دنیا در نظرتون میبیاد. من وقتی پیش در پیش محبوسان بسیار برآمد میکردم میرفتم تشکیل میکردم حافظ و سراینده و چی گرفتم میبردم قطعی یک تا جوریم دیرکتر یک تا کالونیا بود چخیل من وای قطعی شناس شدم نمیدونم هم قشلاق هم بودم چی هم قطعی یک بار التماس کرد رفتم دیگر وقتی که رفتم یک بار برآمد کردم چشمای و یا دیدم بعد من خودم میگفتم که کدام وقتی که لازم باشد کدام جشن و یگان عید و چی باشد تکلیف کنید من رفته تشکیل میکنم. همین چیز دلم به هست. باز هم گفته ایستادم نه از کیسه نه از اینجا باید برود. یک کاری ثواب است. ما همین فیلم آینه بجلو همین آخری فیلم اینا ناصر سعیدов خودش دراماتورگ نه خودش این چیزا نوشت همون صحنه گرفتیم وقتی که پسرش میکشن و دل پسرش و یک همون گویم یک جنایتکار و نمیدونست که جنایتکار فرزندش کشتگی دل فرزندش همون کسب میتیان و بعد وقتی که میفهمد که این همون آدم پسرش کشتگی صحنه ای که ویا حبس کردن و پگه باید زندانی کنن همین صحنه ناصر خودش برآورد و بعد همین صحنه با تربچه با یک چیز میبیارد برای همون فرزند که برده عموما فیلم باید کسالخانه به تمام میشد وقتی که کسالخانه میبیاد زنده میبیاد همین قطعی خاتمه فیلم بود لیکن این صحنه ناصر وارد کرد و بعد این صحنه با همون پاسبان میگفت که اینا از نام کی وای آدم با بردتیم میستاد فیگور میکند میگو که گوید که از نام پدرش مرحمت بایتونید شناسنامه مرحمت روی صفحه ببخشید نوبتی من سلام علیکم علیکم سلام شما از کی اومدید سفر چی آوردید در اینجا خوراک‌ها و چیزهای ممکن نیست؟ نیست. مرحمت. تشکر. روی صفحه. شما با من کی میشید؟ پدرش. یعنی همین یک کلمه قطعی از نام پدرش این همون بچه بخشید. یک تا فرزند و فرزندش کشتن لیکن این چخیل دیل در کار داشتن که امروز همون گناهگار بخشد این میدونید این یک فیلسوفی بزرگ دارد به سبب اون که امروز ما در یک زمانه و در یک چیز زندگانی داریم که مثال زنش شوهرش نمیبخشد پدر فرزند نمیبخشد همسایه نمیبخشد
ما 5 بار نماز میخونیم خلاصه یک چیکی خداوند کریم از گناه ما گذر ما را ببخش ما گناهگاریم نیست آدمی که در زندگی گناه نکردگی باشد لیکن التماس که شما ببخشید ما از اون طلب داریم از بزرگوار که ما یا ببخش ما خودمون یک کس بخشیده نمیتونیم من رفتم با چشمم دیدم هم یتیمان هم پیران سالان شرایطشون عجایب تنج سر و پور جایشون گرم فقط پدر ندارن مادر ندارن پیران سالان فرزنداشون نیستن همین قدر من برای مخلصان خودم گفته ایستادم که اگر علاج باشد یکمش خودتون خیر کنید همین کار از پس همین کار شوید دومش اگر علاج داشته باشه چنین دستر است آن کاری که ما کرده ایستادیم اون 3 نفر حالی هم در همون مکتب اینترنت هستن پگه و یا تمام میکنن و یا جای استقامت در کار و یا شناسنامه گرفتن در کار پروپیسکا یا چی در کار اون 2 نفری که من بای دادم اون 2 نفر با نه اونقدر راهی راست رفتن افسوس همین 3 نفر دیگرش هم نروند برای هم دستگیری کرده ایستادم من حاضر نمیخواهم گفتن که کیان و یا چی نصیب باشد اگر این کار شود ما یک نمایشی بزرگ میکنیم و یا تکلیف کرده اومده نشان میدیم تشکر میگم برای شما ما حتما نظیر نوار رو میگذاریم که در این نوار استاد مراجعت میکنند با مردم و در آنجا رقم های کشیلاک و رقم تلفن و همش گذاشته شده است هر یک سامان شما هر یک کمک شما بسیار مهم است برای همین بی‌طرف نباشید کمک کنید و فکر میکنم که برکتش رو حتما خدا میدهد برای شما برای همون یتیم این صدقه خیریه برای من و شما لازم است تشکر میگم استاد که امروز وقت پیدا کردید امروز ما بود بسیار صحبتی پر از فلسفه بود راست دیگه بسیار منم نظرم کمتر دیگر شد مثلا من حاضر یکم کاری که شاید که میکنم بعد از این برنامه همین خودی پگاه مثلا 100 ثانیه 200 ثانیه 500 ثانیه زیادتر حتما با همین اقدام خیریه شما همراه میشم کمک خودم میرسونم من فکر میکنم که نه تنها من بسیار نفرانی که من رو دیده شدن این کاری من رو تکرار میکنن بیایید اما یک جای دست جمعانه کمک میکنیم و فکر میکنم که این کمک ما عاقبت نیک دارد و میتواند که مثلا چند یتیم رو صاحب خانه گرداند من در آخر گفتنی هستم که تشکر برای تکلیف کردگی من اومدیم هم صحبت شدیم من شما نشناخته شما میشناختم از روی نمایشاتون تشکر برای شما و من بسیار خرسندم که از بین جوانو همین خیلی شرکت و همین خیلی جای و همین خیلی کار و قطعی سر و کار دارید شما این یکمش دومش این که باید دستگیری کنیم باید خیر کنیم این کاری ثواب است چنی دستر است اگر خیر نکنید هم علاج نباشد از صمیم قلب به شما رحمت که ما گوش کردید رحمت که همراه بودیم رحمت که من این بیگانی همین شب همراه گذروندیم مبارز تشکر برای شما تشکر برای شما استاد که امروز وقت پیدا کردید ما رو همراهی کردید من فکر میکنم که امروز مصاحبه یک خاصیت و خصلت مخصوص خود رو داشت و امید برام میبندم که تماشابینان بسیار چیزهای نو رو درباره شما میفهمند میبینند در آخر میخوام که تمنیات شما رو به مردم تاجیک به نفرانی که ما رو تماشا میکنند میشنویم من بسیار میخواستم که آن کسبی که من سر و کار دارم آن سینما اون تاجیک فیلمی که یک برندی بزرگی جهانی دارد کینوستودیوی تاجیک فیلم اوج گیرد و فیلم های بزرگی به نوار گیریم زنده باشید رحمت شما برای دقتتان تشکر زیاد این بود برنامه امشب لایف نام اسم من بوریس عثمانов مهمونی مخصوصی ما با مصاحبه مخصوص هنرمند مردمی جمهوری تاجیکستان استاد گرامی قدری ما محمد علی تشکر استاد بار دیگر خوش آمدید باشید رحمت شما مجور جان تشکر زیاد کارتون برکت تا هفته آینده بسیارتر نویسید در کامنتاریا و تنها سخنهای